ними ноне ки додам саг қаноат мекунад, нисфи ҷон додам ба дӯстам боз хиёнат мекунад. салом алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони шабакаи Корвони Умар. мавзӯи имрӯзаамон дар бораи акаи барон, яъне ки Беҳрӯз ва ҳамчунин Иброҳим аст. дар зиндагӣ инсон бисёр хато мекунад ва баъзе ба шахсҳо меҳр медиҳад ва кӯшиш мекунад ки то соҳиби як луқмае шавад. аммо баъзе шахсҳое ҳастанд ки курнамакӣ мекунанд ва ҳаст баъзе шахсҳое ки баъд аз даст ба боло шудан зери пояш мекунанд. ин суханҳо марбут ба Абдурозиқ аст. яъне ки мақсади наворҳои мо ин аст ки умедворам ҳамчун дӯст, ҳамчун бародар умедворам ки акаи Беҳрӯз ва ин шогирди наве ки айни ҳол шумо расмашро мебинед, Иброҳим ном дорад, ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ айнан ҳама инро таъриф доранд. худоё накунад мисли Абдурозиқ боз зери пояш накунад. умедвори ин суханҳо ҳастем. ва ногуфта намонад ки ба саг нон додаму саг моилам шуд, нигаҳбони тамоми манзилам шуд. мақсад ва маънои суханҳо чунин аст ки мо агар ба саг нон ё агар устувоне партоем, ана ҳамон саг нигаҳбони манзили мову шумо мешавад. аммо имрӯз ин бешак дар ҳама сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид ки Абдурозиқ нисбати акаи Беҳрӯз як хиёнате кард ки нобахшиданист. ва акаи Беҳрӯз боз барои хуби як ҷавон, барои хуби як кӯдаки Иброҳим ном дорад, бигзор дар ин хатое накунад. ва Иброҳим мисли Абдурозиқ дар нисфи роҳ ва ҳангоме ки истора шуданд танҳояш нагузорад. дуоямон ҳамин аст. худованд нигаҳбон.